Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, хело буд ки ба навор нагирифтем хонаи фурӯширо. Имрӯз як хонаи фурӯшӣ дорем. Ҳатман то охирша тамошо кунед. Квартира аст дӯстон. Лайк монен нафароне ки хонаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ дорем, дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед. Ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. Хоб, хонаи навбатии мо, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, 9 километр, 3 сотиқҳо. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон. Ҳанами 3 ошона квартира кардагиян. Ҳозир ба навор мегирем. 3 сотиқҳо гуфтем. Дар ин ҷо мактаб, пишташ маршруткаи 15, конечный путаш мактаб, садик дар пеши ана ҳамин бино аст дӯстон. Хоб, плашадка барои мошинмонӣ. 3 ошона уже 2 падез аст дӯстон. Баъзе хонаҳош уже ремонт кардагиян, мақсад даромадагӣ зиндагӣ карда истодаанд. Ҳозир ҳамаша медонем, тамошо кунед дӯстон. ноҳияи Шоҳмансур, 9 километр, 3 сотиқҳо гуфтем. Якум этаждаи хона дӯстон. Ана 2 падез аст. Якум падез, иҷа ҳама дар пар мешава. Мақсад баре ки диден уҷа дарвоза меша, фасад меша, уже ремонт шидеста. И дуюм падез дӯстон. Се дархонаи дӯстон, 58 квадрат. Инаи дуюм этаж, сеюм этаж лесенса роҳ мешавад. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин хона аст дӯстон. 58 квадрат, 3 дархона, якум ошона дастхона. Ремонт кардагияи поли нав, ремонт кардагияи поло ҳамаша ламинат. Хонаи хеле компактни. Аз сайро сар мекунем. Як хона. Тирезаҳояш аз тарафи пеши бино, болош фигура кардагиян. ҳозир замин хонаро тамошо мекунем дӯстон. Чиста ҳами дар падези дигараш ҳаст. Мақсад вай ҳами фигура, ҳами чиз стилая. Вайш беримонт пад абояй. Вайша мақсад арзонтар меган. Неки ҳами стилая. ҳар дуза занг мезанем, маълумотша метиҳамсои баша. Хоб дӯстон, ана дуюмги хона. Канализатсия ҳаст. Об, свет, шаҳрӣ доимӣ аст дӯстон. Скваж, об, канализатсия дорад дӯстон. Ана душвой, обадиме ки обравон рафта истодааст. Хоб, полни кафе. Душевойшам калон аст. Хоб, ин тарафа ду хона дидем, як санузел, аз ин тараф кухня мешавад. Кухня гарнитур. Ва як хонаи дигар сеюма. роҳ дар омадем дӯстон. Як бургия нишон медиҳем, роҳ дар омадем. Хеле ҳаркам мешавад. Адил накардагия, мақсад пара як кухняву хона, душевой. Хоб, ремонташ нав кардагия гуфтем. Мақсад парда, ҳама розетка, ҳама чизиш как надо.
این اتاجی با دوم میشود دوستان. بالا دا уже ده etaجda мақсад зиндагӣ мекунанд. уже хона ҳаст, мақсад ремонт кардагиам. ва хонае ки гуфтем ки беремонт аст, ана ҳамин якум этаж аст дӯстон. Якум этаже ки ранги авай просто камтарак ин дига херсохтага чиста ҳамун проектаи мақсад. خب دوستان یک بار دیگر تکرار میکنیم که خانه قرار دارد در ناحیه شاه منصور 9 کیلومتر 3 سوتقا کвартираи фурӯшӣ дар якум ошиёна қарор дорад. хонаи фурӯшӣ дӯстон, бино 3 ошиёна, 3 дар хона, 58 квадрат, канализатсия дорад, об, свет, доимӣ об аст. обаш дӯстон скваж мебошад. خب нархи ин хона 330 000 сомон бо муомила дорад. хонае ки абой гуфтем аз дигар падест 250 000 сомон муомила дорад дӯстон. номерҳо барои тамос 981 11 08 06 981 11 08 07. ватсап ана ҳамин 07 дорад дӯстон. занг мезанем, маълумоти пурраша соҳибаш медиҳад дӯстон. нафароне ки бори аввалон дар канали мо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки обуна шавед дӯстон, лайк монен. нафароне ки хонаи фурӯшӣ, мағоза, ягон чизи фурӯшӣ дорен дӯстон, мошин, квартира аз шаҳрҳои дигар, метавонед дар ватсапи мо муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. хоб, раҳмати калон барои диққат.